ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланд тоҷик. дӯстон бинед, имрӯз 5 августи соли 2025 навор кардам бари шумо. боварӣ дорам ҳамин навори кардагӣ ба шумо маъқул мешавад. автомобилҳои якнамуда нестем бардуро. Kia ҳам ҳастай, Nissan ҳам ҳастай бардуро, BMW ҳам ҳаст, Opel Vectra B, Starex ҳам ҳаст, хулас Toyota ҳастай бардуро. ништияк мегзарад наворон, ба фикрам ки ба шумо маъқул мешавад. хоҳишмандам дар канал нав омада бошен, якта лайкчора бизанен. ай шумо ягон чи намерошер бачаҳо, дар канали Авто ТВ подписатсия кунен. реклама агар хоҳен ман савдо кунам мошини шуморо, анами рақами маҳай метавонед ки муроҷиат кунед. гапа зиёд намекунем дӯстон, мегзарем ба элони якум. элони якумон Opel Zafira айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. ҳозир дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 2012 и Opel бардуро выпускои навай, яъне ки навбаромад 6 скорса, моторш чотка кардагӣ, коробка бошад механика. дӯстон, сӯзишвориш турбодизел бардуро. тамос тариқи WhatsApp ба рақамҳои якада занг бизанед 34 220 242 686 ва 915 50 52 15. марамад дер накунед, касоне ки харидор бошанд. агар документош бошад то моҳи январи соли 2026 ҳастай, яъне ки 1 сол дига бардуро пашти ҳуҷҷат дора, утилизатсиям дора. биён мега аз наздик боз хати шумо суҳбат мекунем. нархи мошин 115 000 сомонӣ. солш 2012 ҳам фикри ахитотон хоҳишманд дар комментария барасед. ба илони дигим мегзарем. бардор ҷоно, комментария карден акая илоҷ боша ягон Starex барои ами мусофирбарӣ, барои такси задан. ина марҳамат бардоро, касоне ки харидор ҳастанд занг бизанед, арзонтарай. син солш ҳам нав. бардоро салон набинен тоза хушра. хуласи гап дар Душанбе и хундаймон солш 2001 дизелияй, яъне ки саларка қати бардор ҷоно 33 000 сомонӣ, ҳуҷҷат надора, утилизатсия дора. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 988 53 20 39. рақамҳои дигариш боша 801 70 боз 70 33. касоне ки харидор бошад, рафта аз наздик боз як бибинен. ҳолати мошина састинаша як кам тарак важден кунен, аллакай ба шумо маълум мешавад. хуб, бардоро ки такси мезанен ба пеш. ба элони сеюм мегзарем. инак элони сеюмон чи ай? фав бистани пони бардоро, фав бистани пони солш 2025 май. мошинчара бинем бардоро, ҳолатша састинаша просто ки интересни мешава шумода. тамоман дилтон дур наро, автомобил нав омагай, раснамоша кардаги аллакай бардоро. хуб, 2025 май солаш. айни ҳол дар шаҳри Душанбе, моторш электрикӣ, коробка бошад автомат, 65 000 сомонӣ, 2025 солша мега. рақамҳои 944 боз 44 88 00 марҳамат занг бизанед. раснамоша кардагия дар Тоҷикистон. экоспорт дора, режимаш запас ходиш боша 170 километри дигар ҳастай. кондитсионерш ҳамаш чотка кор мекунад, камера дора. ина марҳамат, агар ки таби дилтон бошад, ай ҳамин мошин бо як 6 дақиқа ҳастай мега мефурӯшамаш. ба илони чорум мегзарем дӯстон. Mitsubishi Galant бардоро. солш 1999. айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. мотор 1.8. вроди ранги Opel-ай. мегӯян ки Opel, не ки вроди Opel нест бардоро. 1.8 бензини газай. коробка бошад механика. нархаш арзанда. бовар кунагер 17 000 сомонӣ нархи ҳамин мошина кардасанд. ин мошинам дар Тоҷикистон растаношка дора, аллакай ҳуҷҷатҳо ҳастанд. муомилааш боз дар назди мошин, дар болои капот. тамос бигирем шер бачаҳо. айни ҳол дар Душанбе, 99 сол, мотори 1.8 бензини газ, 782 98 80 00. бардоро барои ҳамин мошин як дона лайк шава. бовар кунед, автомобил бениҳоят автомобили хуб аст. мегзарем инак ба элони панҷум.
шумо баъзетон бардоро шояд ки шунавида бошен Vectra B, Vectra A, ина бардоро Opel Vectra C ҳам. Opel Vectra C. Солаш 2002. айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. Мотори 1.8 бензини холӣ. Коробка бошад механика. Танаша бинем бардоро 1 грамм кид надора. Хулоси гап мошин тозак. Сол соли ҳами 2013 ҳам мега як даст гашта истодаи ҳам мошин. Яъне ки дар дасти як соҳибаш. Аз вагон оварда будам мега рости гап кам истифода шудаге. ҳама ҳуҷҷатҳоро дорад. Дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Срочна боз муомила мешавад. Ивазне нахта пул. Мотори 1.8 катек 42000 сомонӣ нархи автомобил. Рақамҳои 974 22 77 66 та метавонед ки занг бизанед. Фақат хоҳишмандам харидорҳо занг бизананд. мегзарем ба эълони шашам. дӯстони азиз, Nissan Sefiro бинем бардоро ҳолати мошина, тозагии мошина. ҳозир нархша мегум тон шербачо, хоҳишмандам лайкора бизанед. Солаш 1995 Nissan Sefiro айни ҳол дар Душанбе аст. Мотор 2 ровна 04 фарқ ҳисаи аз бишни мотора хулас. Бензини газ, коробка бошад автоматика. 1 сомонӣ кам 28000 сомонӣ гуфтесай боз муомила дора. Муомила мешавад боз бардоро. ҳуҷҷатҳо ҳастанд. Краска нав, мотор нав, коробка нав. рақамҳои 901 27 66 55 да марҳамат занг бизанед. Коробка бошад автоматика. чира дигар ждат дорем бардоро занг бизанед. фақат ки чико кунед дер накунед. тамом. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. боз насиб бошад мега муомила карда мешавад. ба эълони ҳафтум мегзарем. эълони ҳафтумо Kia Cardinal бардоро. солаш 1999. мегӯянд ки ин автомобила бигирам да такси бизанам. кушодаи дарунош ай пушташ ранги Opel монандӣ дора. анаи боша салоншай бардоро. солаш 1999. мотораш камтарак наё конкретни калонай. мотор 2.9 қариби 3 дар Душанбе аст. айни ҳол коробка бошад механика. 26000 сомонӣ нархи автомобила карда истода. айни ҳол тамос тариқи WhatsApp метавонед ки дар ҳамин рақамҳои 908 08 53 63 занг бизанед. дар кузови универсалӣ ҳуҷҷат то моҳи майи соли 2026 ҳаста. утилизатсия дора. хулоси гап бардоро ҳам як 7 литрда 100 километр мерава. турбоам дора. ба эълони ҳаштум мегзарем. Toyota Avensis дӯстон. бовар ки ин нарх, ин ҳолат, ин састаи бениҳоят кам аст. чӣ хеле ки хитон диден дар аблошкаи навор 61000 сомонӣ Toyota Avensis 2014 дар Душанбе аст. мотори 1.8 коробка бошад автомат, бензини холӣ. 61000 сомонӣ нархи автомобила карда истодаанд. неки боз муомила дора насиб бошад. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 170 10 боз 10 охириш 09 10 10 09. кузовиш универсалия. утилизатсия дора. неки бардоро мошин растамошка надора. ҳамин қадар. дар ҳолати хеле хуби техникӣ қарор дорад. мошин бовар кунед тозакай 2014 дар Душанбе айни ҳол қарор дора автомобил. мегзарем ба эълони наҳам. эълонҳо зиёда, хоҳишмандам тамошо кунед. Lada Priora бардоро. солаш 2009. свеча бинен. ин ҳолати мошина, ин бардоро састаянша, ин стойкаи мошина бинехтон. Lada Priora бардоро солаш 2009. айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. мотор бошад 1.6 холи бензин, коробка бошад механика. дарунша бинем бардоро света музика дора. плюс и 25000 сомонӣ нархи автомобила карда истодан 2009. ҳозир Opel рехтагира бардоро 25 та надодестан баъзеша. хуб, тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 881 66 боз 66 охириш бошад 61. кузовиш аллакай маълум дар кузови седан. мотор, коробка, колонка, подсветка 100% ҳамаш. срочна бояд буфурӯш. мега танҳо фурӯши аст, алиш нест. ба эълони даҳум мегзарем. Toyota Fielder бардоро соли 2014 айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. ҳозир дар Душанбе бардоро
мотор бошад 1.5, коробка бошад автомат гибридai. бардори гибрид аст. 65000 сомонӣ нархи автомобила карда истоданд. берастамошка гуфтамонтон бардоро растамошка надора. амиқаки дар Тоҷикистон айни ҳол рақамҳои 985 70 0006 марҳамат занг бизанед ё ки рафта аз наздик боз бибинед. камбудиш ҳамин ки растамошка надора, баъд бампери қафо бардоро таъмир мешавад. яъне ки бампери қафош бо камтарига кор дорад. харидори аниқ бошад занг мизанад, мега аз наздик боз суҳбатовон дигар хел мешавад, яъне ки бо арзон мекунад. марҳамат касоне ки харидор ҳастанд. байлони 11 мегзарем дӯстон. любителои вазн бисёй акира соли 1988 ваз 2106 айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. мотори 1.6 бензини холӣ, коробка бошад механика. рақамҳои 200 01 67 72 занг бизанед. 200 01 67 72 20000 сомонӣ нархи автомобила гуфта истоданд. ҳолати бениҳоят хуб дар қарор дорад. ҳуҷҷатҳо нав, яъне ки 1 соли пурра дига бо ҳуҷҷат дорад, бардоро утилизатсия дорад, пулоборот яъне ки мегардад. харидори аниқ бошад занг бизанед дар ҳамин рақамҳое ки гуфтамтон, ё WhatsApp ё дастиштар. 20000 сомонӣ нархи автомобила гуфтастанд. мегзарем байлони 12 дӯстони азиз. ана ин мошина бинед хитон. И ҳолата иссасе хитон баҳоптен. BMW C-серия соли 2000 дар Душанбе, мотори 1.8 бензини холӣ, коробка автомат 55000 нархи автомобила гуфта истоданд. рақамҳои 500 50 83 85 марҳамат занг бизанед. коробка, ходовой, кузов ҳамаш тоза, кондитсионер, ях, климат контрол бардоро, обогрев сидени дора, ҳуҷҷатҳо ҳам ҳаст. таъмировка то 1.07.2026 ма ҳуҷҷатҳо ҳастай. марҳамат касоне ки харидор бошад, агар аз наздик боз рафта бибинен, касоне ки 50000 мекунад, мега хоҳишмандам занг назанед. расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам лайкҳоро фаромӯш накунед. ягон чиз намеравад шумо шер бачаҳо, фақат лайкҳоро бизанед, дар канали Автотв подписатсия кунед. барои реклама кардани чунин мошинҳои худӣ ё ки хонаҳо ё ки квартираҳо, молу маҳсулоту техникаҳо бардоро барои реклама кардан метавонед ки муроҷиат кунед. рақамҳои 970 31 37 имо, WhatsApp, Telegram ҳамаш ҳастад. ба шумо ташаккур мегӯям, то ҳамин дам бо мо будед, яъне навори маро тамошо кардан аз ин миннатдор. то наворҳои оянда. худованд ёру мададгортон боша шер бачаҳо. паноҳтон ба худо.